яке аз ҳунармандони зан дар Афғонистон гуфтааст ки алорағми мухолифатҳои муҳофизакорон рӯзи шанбеи 19 август консерти худро ба муносибати Рӯзи Истиқлоли он кишвар баргузор хоҳад кард. Ин ҳунарманд гуфтааст ки пули ба дастомада аз ин консертро ба беҷошудагони ҷангҳои дохилӣ дар он кишвар хоҳад бахшид. ҷои баргузории ин консерт ба далоили амнияти эълон нашудааст. Ориёно Саид ба хабаргузории Reuters гуфтааст ки бо вуҷуди таҳдидҳо дар ин консерт иштирок мекунад. То кунун 4000 билет фурӯхтем ва аз ин маълум мешавад ки мардум мусиқӣ, рақс ва шод буданро чӣ қадар дӯст медоранд, афзудааст вай. Ориёно Саид гуфтааст, пули ин консертро ба беҷошудагони ҳамлаи ахир дар деҳаи Мирзооланги ноҳияи Сайёди вилояти Сари пул медиҳад. Дар ин ҳамлаи муштараки толибон ва як фармондеҳи Дииш ҳудуди 6 нафар кушта шуданд. Ориёно Саид дар як паёми видеоӣ дар саҳифаи Facebook пурсидааст ки мардуми Афғонистон чаро дар ҷашни истиқлоли худ набояд шод бошанд. Вале мухлисони Ориёно Саид гуфтанд ки бо вуҷуди хатар ва таҳдидҳо дар ин барномаи ҳунарӣ иштирок мекунам. Як тан аз корбарони Facebook бо номи Баҳор Суҳалӣ навиштааст ки пешгирӣ аз консерти Ориёно Саид ҳамла ба ҳуввияти ҳамазанон ва озодӣ мебошад. Вай гуфтааст, мо иҷоза намедиҳем ки ин кор сурат бигирад ва ман ба ин консерт хоҳам рафт. Ориёно Саид ки тарафдорон ва мухолифони зиёде дорад, дар солҳои ахир фаъолиятҳои чашмгире дар арсаи мусиқӣ ва ҳунари овозхонии Афғонистон дошта, лақаби Ким Кардашяни Афғонистонро ба худ гирифтааст. Ким Кардашяни армани асл як таро ва ҳунарпешаи машҳури амрикоӣ мебошад. Ориёно Саид яке аз доварони мусобиқаи ахири истораи афғон дар Кобул низ буд. Аммо либосе ки дар консерти ахири худ дар Порис батан кард, барояш ҷанҷол офарин шуд. Мунтақидон ин либосро ки аъзои бадани ӯро барҷаста сохт, мухолифи суннатҳои исломӣ ва афғонӣ унвон карданд. ӯ билохира маҷбур шуд навори видеоии сӯзондани ин либоси худро дар расонаҳои иҷтимоӣ нашр кунад. Ин ҳунарманди афғон гуфтааст, кишвараш мушкилоти зиёде дорад ки бояд ҳал шавад. Садои ман паёми сулҳро ба мардум мерасонад ва як нав умедворӣ ба духтарони ин ватан аст, гуфтааст Ориёно Саид.